салон чӣ меқақшен? Раҳмат, раҳмат. хуб, ютуб доволи пока ҳеҷ ки нест. бо как обычно дар ду ҷой эфир мешавад. имрӯз савол-ҷавоб амихел нависед, амихел ҷавоб метиҳам. баъди ҳамаи эфирҳо баъд бисёр талиҷкҳо менависа. Раҳмат, раҳмат, манам созам. Менависанд: апа, ман савол додам, саволи манда ҷавоб надодӣ. вай. барои ҳамин рӯз инам хеле ака дар саволотон гуфтам мехоҳ ҷавоб диҳам. худо хоҳад чиқе ки успеҳ кардем. як дета як соат да? иқа ба саволотон ҷавоб метиҳем. ва алайкум салом. ютубам оста ака мардум ҷамъ шуда истоданд. ва алайкум салом, ва алайкум салом. дар ютубам вай мерава? Ну как вай? Инстаграм да? ина иҷада чалаи тиллои фурӯшӣ буда. хоб. хоҳем ки бисёр дар саволотон ҷавоб диҳам. кам чахчах кунем ки ман зиёд накувам. бисёри баъд менависем вай. ва алайкум салом, шукри худо. менависем ба ман вай мекунам. хай биё то камтар ҷамъ шидана перекличка кунем. вай, ки аз куҷо имрӯз тамошо дорад? Ки аз куҷо дар эфири мо? То якам тарак мардум ҷамъ шидана ба сар мекунем. ман аз Казан. Ки аз куҷо? Не, ман дар Казан, ман дар Казан. хуб. душанбе 9 километр. Питер, Москва. Файзобод. Калининград. Оҳо, дар Калининград соат чанда? ба фикрам хеле фарқ мекунад. мо хай московски время қатем. Душанбе. Казан. ва ё буда Душанбе. Ханты-Мансийск. Аҳа. город Питях. Москва. аз шаҳри ғарибӣ. бале, ҳамон дар шаҳри ғарибием. Казан. Роғун. Казань. ассалому алайкум апаҷон Ширин. дирӯз ман ба шумо суҳбат доштам. ва алайкум салом. бале, дина рӯзи консултатсияи беҳад бисёр буд. дина вай буд. аз Монина, Хуҷанд, Файзобод. Питер, Москва. Истанбул бо чӣ балошад? Екатеринбург, Москва. Германия. Магнитогорск. ва алайкум салом. хубам, шукр худо, хубам. шарф май валбирис. ма қахиши вай магазин хе чизо вообще надорум гаштан. амин вай. Файзобода медони куҷода? бала медонам Файзобода куҷода. Хуҷанд. ман Москва даем. ой, Москва мегум, Казан. иҷа бисёр Москва навиштам. манам Москва. Германия. ман ҳами чизеро дама дидем будунем. ман ҳамаша ҳами валбирис мехарам. даж напурсем брендам валбирис букобин. ман вообще хиши дар магазино гаштам. маҷбур агар нашам барои ҳами кӯдако. реклама. шир қатӣ қаймоқ мефурӯхтиянина. Хуҷанд. хай биёем сар мекунем. Братск. шаҳртон хушрӯ. ами вай Антарктида. ҳамаша ҳам чизе дама мебинен ҳамаша валбирисай. так что ман изо намекашам ай гуфтанаш. хуб, биёед хай вай мекунем, сар мекунем. ита занаки хушрӯен чашнарса раҳмат. шукри худо, хубам созам. хай ҳозирашда ака дидестама кам тарага ҳисоби ва китоби бисёр хондан зренима шинодагиам. барои ҳамин ва барои ҳамин ачки мепӯшам. часпидеста меган? Не, да, вроде. агар хай касе дар Россия боша, ака VPN даргирона ки дар Россия
мутаассифона запрос чиро қабул кунам? Ман прямой эфир қатичка намебарам. хоб, ассалому алайкум. Апа ягон шикоят надорам аз шавҳарам, якдигармонро дӯст медорем. Просто хостам салом алейктон кунам. Машоалло, алейктон, саломтон алейк. Бигзор ҳамеша ҳам хеле хуб боше. Сестра, как дела? Всё хорошо? У вас как дела? Аҳа, апаҷон шавҳарам аз кор мебиёд, ман ки ҷанг мешад. Ҳами кор медарояду сразу ҳами шавҳартон худаш ҷанга сар мекунад. хайк ман намедонам ихели ва ёрона ки бештари вақти мардо аз мисол кор мебиёянд хеле мондаанд. хуб, мисол дар гардани мардо масъулияти зиёдай, мисол инам осон нест. баъд дар медароянд хай бисёри занҳо мисол хонашинанд, кӯдакҳои майда доранд, дар декретанд ё ки просто хонашинанд, баъд дар рӯзи дароз дар дилошон гапи бисёр ҷамъ меша. монда мешаванд аз кӯдако, масалан ҳеҷ кас намешнавашон, намефаҳмашон тачнеда. баъд ҳами шавҳар ки медарояд, чун даруни ё пури ки гап ки аст, ҳами сразу вай мекунад. мехоҳанд ки шавҳар сразу буфаҳмашон, гӯшон кунад. баъд сразу ҳамина падад мекунанд. Да, ин рӯзи хе шид, кӯдаки хе кард, фалони чи хе кард, ҳамсояи хе гуфт. яъне ки сразу вай итак аз кор омадагӣ ҳоли сараш вайрон. баъд ҳам хеле мисол вай мега ки хай безор накун, мисол ба ҷанг мешем. барои ҳамин хоҳем ки ҷанг нашаен, ҳамира бисёр ҳамин духтаро ман вай карданд. як бигем тавсияи хеле содаи вроди бида, не ки чанд кас дар оилаҳо ҷанг баҳс шид. ки мақсад гуфт ҳами бисёр ҳами духтаро ман гуфтанд ки апаҷон баъди ҳами гапи шумо мо ҳами омад ҳами 1 саат ним саат ором мондем, ягон вай накардем, авқот павқот ҳамаша кардем, баъд худаш соз шид, гап дадромад. не ки то иқа вақта фақат мо ҷанг мекардем. барои ҳамин шумо ҳами хекунед аз кор ки омад ҳамун хак ман мефаҳмам шуморо, ҳам шояд кӯдактон майда боша ва монда мешен, мехоҳен қатитон гап зана, не ки хай ақаллан ним саат вақтиенаш як авқот павқот кунен, ису як ҳеҷ чиш напурсен. даже ҳамон вақт дӯстдоришам намефура яхелаша. баъдш мега ки охи ман омад аз вай дӯстдориш кардам, гуфт ғам натебро се ози худам вай гуфту хози у вақт яхе шояд ягон проблем ягон вай дора ки даже дӯстдоришам мисол намефура. все равно мисол психикаи мардо по-другому мисол кор мекуна. барои ҳамин вайштен камтарак рӯстиен шавҳартона баъд аз кор. ман бовар дорам ки масъалатон ҳал меша. хоб, спасибо паренам, ҳамин ҷай хондестай комментаро, охи таърифш дорам. апаҷон шавҳари ман ба ҳама хубай беғайр аз ман. шумо ба ҳама хуб буданшона, яъне ба ки ба дигар аъзоёни хона дар назар доред ё ки ба дигар занаку? яъне ки ба ки хубай? о чём говорим? о психологии. ман равоншинос. чокен клубия ҳеҷ шиштем ҳамҷа чақчақ дорем. хоб, шавҳар жмот боша чӣ кор кунем? шавҳар жмот боша дилаш як биёвем. хай осон нест. я дақиқа. Сумайя, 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 чё там посмотрите? Хоб, бахшиш. Ви много врёшь. тоҷикӣ нависен зачем? вақте ки ви навиштен бояд хеле шава. Ви много врёте. Ти много врёшь. вот так. агар мара мехостен ягон вай кунем, гапои шумо ман таъсир намекунам. хоб, давайте. савол нест? салом апаҷон, шавҳари ман як ҳафта соза як моҳи дига қар мекунад, телефонро ҷавоб намета, занг намезана, худам намедонам чи шавҳартон дар вай аё дар муҳоҷират, дар муҳоҷирати меҳнатӣ аё, я так понимаю. аку вақти мисол ҳамин муҳоҷирати меҳнатиам як осеби равонӣ сахт мерасона. ҳамин ҳеҷ не ки ман ҳамин видеоро дар ютуб моно кӯшиш мекунам ҳамин ҳафта моно барои чи мисол бисёр оилаҳо дар муҳоҷирати меҳнатӣ, мисол дар муҳоҷират да фар надорам ки ҷое бирам, бисёр оилаҳо вайрон мешаванд ё ки муносибатҳо баъди ҳами як сол аввал соз буданд, масалан дар тоҷикистон баъди як сол ҳами омадани вай ҳами шавҳарошон мисол муносибатҳо вайрон мешаванд. вай инам мисол сабабҳои худша дора. барои ки як
ҳоли ха ки дар китоб надровардиан шавад дар илми бигем психология, лекин аллакай ҳаст. ман бовар дорам ки ба ин мигратсия ки имрӯз дар дунё рафтеса дар ҳама ҷо, як масалан дар Тоҷикистоне, ям ами кадом рӯз как як официални вай мешавад всё равно вай травма мигратсия да. барои ҳамин ака дар ин тема ман муфассал ҳамин рӯзҳои наздик ҳам дар Инстаграм ҳам дар Ютуб худо хоҳад мемонам, баъд хай мефаҳмед ки баъд бо ҳамҷо бо рӯи ҳал шавам ки вақте дар мигратсия бошад масалан чӣ хел вай кардан дар кора всё равно вай травма. Мисол одаме ки агар осеби равонӣ дошта бошад всё равно вай подходи худаша дорад. Барои хел так что касое ки дар вай мо ҳамон вай травматични. хоб ассалому алайкум апаҷони нефаҳмидагӣ апаи зӯро, ман қариб ҳамаи видеотон тамошо мекунам. маъқулай мама шукри худо ҳозӣ қати марҷаҷонам. хеле хуб. хуб будани ганда будани мард зависи аз зан мекунад? Нет, зависи аз зан намекунад. агар хеле мисол баъзан вақт мешавад ки мардо дар вақти мисол ҳоли зан надоран ва ин қадар бигем рафторои хуб надоран, баъд хай зан мегиран кӯдакдор мешан, ба яке дасташон мезана, занашон таъсири хуб мекунад, баъд хай мисол тағйир мекунад. ё ки баръакс мешавад. Лекин хеле ки гӯи ки ака мисол одами хуб буда, баъд занаш полни гирифт ҷазир кард, хелерам нест, чунки вай всё равно хеле ада мақсад вай худаш дора як сари характеро, як сар чизое ки шояд дар вақти муҷаррад буданаш ба худаш иҷозат намедод ки ҳамин чизо рӯ бизана ва ҳамин характерашо нишон тия. баъд вақте ки хай зан мегира вай мекуна, баъд нишон метиҳад ҳам характерои вайша. хуб ки бошад. ассалому алайкум. ина ютуб активно савол додисан, инстаграм чӯ хай фарқиш нест, каси савол дод ҷавоб медиҳем. ассалому алайкум апа, сӯзи апа, агар зан хиёнат кунад ду кӯдак дорум бахшам ё не? ин хеле саволи қинай ҷавоб доданаш, барое ки мақсад дар ҷомеаи мо хиёнати мард, хиёнати зан хеле фарқ мекунад вайш да қабул карданаш. Хотя агар ихе гирем чисто психологическиш ҳардуш яхелай да хиёнат ай фарқ надорад зан мард, лекин всё равно мо ака бигем ки менталитет ин қадар масалан чизо и ду чиз як хел вазн надорад. всё равно хиёнати зана камтар не хеле сахт қабул мекунанд ва қариб ки нобахшидани ай да дар ҳамаи ҷомеа. вақте ки масалан фаҳманд ки зан агар ба шавҳараш хиёнат кардагай, вай хеле масалан вақт мебарад ки ба бутона ки дубора обрӯша мисол вастанавид куна. барои ҳамин ака оли ман ҳарчи мегум бор нагӯем ки ман пишти хезанакора гирифтестамо, лекин хеле айда азондил вақте ки мард хиёнат мекунад бисёри вақт авҷи ягон ишқи муҳаббат нест, просто нужда, яъне ки хоҳиш мехоҳад ки ҳамхобагӣ куна, мақсад мерава мекуна, вай агарам бадам бина мерава мекуна. барои мард ҳама хеле организмаш да вай мерава ҳамун нужда бигем ки вай мекунад ниёзи худша тамом маҳкам мекунад, мебиёд мумкин ки дига ӯ занака даже зангам назана, напурсарам ягон аёч мебурора. лекин вақте зан хиёнат мекуна, ин хеле процесси дурудароза, и хеле редка мешавад ки ҳами сразу бигем ки зан хиёнат куна. ин ӯам айсари хеле қаҳрӣ вай мешавад да қасдгирӣ мешавад. вақте ки мисол зан хиёнат мекуна, инро точно донем ки дар он муносибатҳо қати шавҳар хеле вақти дароз беаҳамияти шидагия, мақсад дӯстдорӣ набуд, муносибати хуб набуд, мақсад ай бистар шояд маҳрум буд, хеле масалан ваё шидагиай ман ҳеҷ вақт оправдат намекунам. хиёнат яъне ки ин чизе аст ки набояд бишавад, на аз тарафи зан, на аз тарафи мард дар оила. ҳамо ҳатто ҳамун занҳоро мисол бояд ира мисол ҳал кунад, на ин ки хиёнат кунад. хуб ва ҳами хеле мисалан вай меҳр мекунад. ягон кас масалан шустерак пайдо мешавад дар телефон, ҳоле ки мисол бисёриҳо телефон доранд, ё ки қатиш кор мекунад дар ягон ҷо, баъд ин масалан зиқqa ба хеле ҳастанд баъзе мардое ки вай мекунанд да мақсад как бы мефаҳманд гӯё ки ҳам хел барои ком дил ситондан, ба хеле дар гӯшои хезанакон мепаранд, баъд ваё мисол барои ваё удобнияи хайҳо ака ҷиҳати сон дуруст нест қати зани шавҳар дор, лекин хеле гирем ба ваё удобнияи ки хай шавҳар дора сари мара гаранг намекуна. амин вомехрин корборо мебинем, мерем ҳар кас ай пишти зиндагии худаш да масалан барои удобства, баъд ҳам хеле бигем занакоро дар дом меғалтонанд,
бахай мизана кӯ ҳам хеле сол вай мекунам. Барои ҳамин ака шумо 2 та кӯдак доред, яъне ки барои ки хиёнат шуд хела бигем муносибатҳо дар оилаи шумо дуруст набуд, яъне муносибатҳои солим набуд. Акн бояд хеле просто бахшем, ина мисол шумо мегӯянд хай ман бахшидамат биё зиндагӣ. Не, хеле да намеша, барое ки шумо агар ина дар дорони худтон ҳал накунед, ҳамин малаиши гапда мегӯянд ту мисол фалон будӣ, бераҳа будӣ, хеле будӣ, хеле будӣ, бо ҳамин ҷангу ҷол ҳаёт мегзарад ва ин ба ҳамун психикаи фарзандҳо хеле зарар мерасонад. Тим боле агар ки духтар дошта бошем, бачаам дошта бошем, фарқ надорад. Боварӣ он бачаро инқадар мешканем ки вай оянда зан гирифтану муносибат сохтанаш хеле қин мешад, чунки дар назари вай ҳамаи занҳо бигем ки бемаъне, бероҳагарданд. духтар ки боша ҳамин хел постоянно ӯро таъна мешава ки тамранги очад наша, тамранги очад наша. Вай аз кӯдакӣ хеле самооценкаш паст мешава, гӯем ки хеле хича паст ҳис мекунад, наметавона ягон хеле бигем оилаи солим сохта. Барои ҳамин бахшидан майли ӯ, ака мисол бахшидана мо ҳичи вай нестем, мисол худованд бахшад. Лекин вақте ки хиёнат шуд, бояд ҳам мард ҳам зан болои муносибатҳо кор кунад, агар ки мисол мехоҳанд ки оила нигоҳ бидорона дар шеб раванд. барои ҳамин ман фикр мекунам ки шумо бояд ба равоншинос муроҷиат кунед. хоҳед агар ина нависед дар ман ба оилаам кор мекунам, яъне ки семейни консултатсия мешад. баъд хай баъди вай мисол худтон ба вай мебиёед ки давом тиед ё не. А так ки ман бахшидамат биё зиндагӣ кунем, и бисёр вақтҳо хеле нест. бисёр вақтҳо мардои хеле мегӯянд ки ба қасд бигиранд, яъне ки биёя баъд дигар вайш кунанд, ё ки мақсад комфорта, ягон комфорт аз тарафи вай кӯдакоро ҳеҷ кас нест нигоҳ кунад, ё ки хай шояд дӯст медоранд, хелеам мисол мешавад. барои ҳамин кор кунед, агар ки мехоҳед кор кунед. хуб, ку инстаграм шавҳари ман рашк надорад тамоман. дар вақти зиқиш маро ҳар чӣ мегӯяд, неки чанд бор ҷудо шудан хостам, бо омад пешам. шумо ҳамин ҳисоби ки рашк надорад мехостем ки ҷудо шавед. хеле мисол ака дар ваи мо ҳам хеле яки бигем ки дар ҳамин психологияи мо фарқ мекунад. Масалан менталитети мо, мисол психологие ки бигем именно ҳамин ғарб меомӯзаву ҳамчун як илм, хеле полни мо наметавонем ира дар ҷомеаи худмон бигем ки вай кунем истифода кунему, хулоса бубурорем ҳар як масъалае ки мешад. ира мо всё равно через филтри бигем ки вай восприятияи одамои худмонда чӣ хел, мисол менталитети мо чӣ хел қабул мекунад, ҷомеаи мо чӣ хел қабул мекунад, через ин масалан мегзаронем. хуб, барои ҳамин ака хеле масалан гирем рашк хеле маъноро надорад ки агар ҳамин рашк кард дӯст медорад. хеле масалан нест, ҳастанд баъзе мардое ки воқеан бовар доранд аз занашон. ҳама чиз нест дар даруни ҳамо, яъне ки ҳама чиза ваён намехоҳанд ки дар ҳамин як чизе ки ваёнро шояд асабӣ мекунад, вай мекунад, энергия сарф кунанд. хуб, характеран одамои бепарвоанд. ҳар чиз метавона шуда, яъне фақат рашк нишонаи дӯстдорӣ нест. барое ки ин вая бисёр вақтҳо ҳатто оправдат мекунанд, мегӯянд ки если любит, мисол хай бьёт, значит любит мегӯянд. мегӯянд ки агар ки зад, значит дӯст медорад. бисёр мардам ҳам хелиянд, мезананд нимкушта мекунанд, ба мегӯянд ки ман тора ҳамқадр дӯст медорам ки ҳамқадр дӯст медорам ки дигар ҳамин натонистам ман тора вай кардам, задам. Не ки хеле нест ку, хеле нест. ман хеле мегӯям ки агар ки если бьёт, то не любит. ман ҳам хеле ақида дорам. барои ҳамин ман фикр намекунам ки мардаки шуморо дӯст намедорад. яъне ки рашк надора, ин нишона наметавонад ки дӯст намедорад. дигар ваёш ҳастай, фақат як рашк неку мисол бихоҳем ки дӯстдории ман фаҳмед, дигар ваёш ҳастай, дигар аломатҳо ҳастай. барои ҳамин дар вақти зиқиш ҳар чӣ мега, яъне ки дар вақти зиқиш ҳамон гапое ки дар дарунаш ҷамъ шудагӣ, ай дар вақти оромиш мо суҳбат намекунем, баъд дар вақти зиқӣ ба ай дарунаш мебурорад. инами яке аз ҳамин дарди ҷомеа ҳамина ки ҳам мардо ҳам занҳо ба ҷои як масъала шуд дар зиндагӣ шинанд, суҳбат кунанд ором, ҳадиақал майли рӯи хотири худшон ҳам набошад, рӯи хотири ҳам фарзандо ки ва ё мебинанд ку ҳама ин чизора, лекин намекунанд, мутаассифона намекунанд. баъд ҳамин вақте ки ягон ҳамин фарз кардем барои ягон ҳамин чизи хонаводагӣ, ягон масъалаи пули света надодӣ, мисол мегӯяд ки не рӯза ёдам буромад, мегӯяд ту вечна хеле вечна та ёдат мерори, охи ту ки ёдат оварда, мисол хеле сар мешавад. ё ки масалан мегӯяд ки ҳамин авқоти соз гар, яке авқот мисол хунуктар шуда бошад, ба мегӯяд ки ҳамин авқоти гар накардем, гар карда будам на, то дар телефон гап зада ки вай хунук шид, ба мегӯяд охи ту кай вечна, ту кай дасти ҳунар омада буд ки бо ту дорӣ, яъне анами хел ба сар меша, ба ҳамин чӣ дала медоранд дар сари ҳамун косаи авқот, дар сари ҳамун пули свет мерезанд.
лекин агар ҳами ҳар масъалае ки шуд ки мисол нороҳат шуден ягон проблема дорен и бисёр оно зиндагие мешава агар ҳами просто ширен суҳбат кунен ку бовар кунен ҳами талоқҳо хеле хеле кам мешаванд дар ҳами ҷомеа. лекин ҳами суҳбат нест дар ҳамин ҷомеаи мо. хуб яъне бисёриё ба ҳам хақидан ки хай зан чӣ суҳбат мекунӣ як зан ҳамун таваллуд карданша бидонава ҳам кӯдак калон куниша бидонава мисоли хеле вай мекунанд. хуб ба мисол занҳоро ҳам нишон наметиҳанд ки чӣ хел муомилаи дуруст бо шавҳар кардан дар кора да падход чӣ хеле мисол ҳамчун як мактаби бигем ки семейни вай нест чунки акам хе поколение ба поколение ҳами хе омадаги яъне ки главное меҳнат главное мисол ҳами дили хизрхиштомани ёфтан главное ки либосои шавҳар масалан тоза боша хоб ё ҳам важнеаю бо хай важнитар аз ҳама муносибат қити ҳам шавҳарай. хоб барои ҳамин ба дигар чизош нигоҳ кунем фақат ба я рашк не. хоб биёед бо ятаи дигар аз ютуба биё очкомо монум ки чӯ чашмон дар кард тоза кардам очкома фикрам қавай нашид не вале бе бо тозашон кунам хай биё. хоб салому алейкум апа ман чӣ ба ҷанг мекунам ба назари ман гапои ман ба ҷиддӣ аҳамият наметиҳанд бирафт боло ҳоли бестенака очком тоза кунам ба. хоб илтимос апаҷон ҷавоб диҳед. охир шумо ҳамин менависен саволтона ки баъд дар ми чақчақ ки медроен ба ма дига у савола бикувака каволи бестен агар савол тиена ҳами чақчақтона баъд монен ки биген хай ним саати охир апай зурамта биши мо чақчақ мекунем иқа майли не ки охир шумо ҳам савол метиҳен ҳам ба вай мекунам ҳам бе салом апа чӣ ба ман шавҳарам ба ҳа хуб гуфта наметонам бисёр ҷанг мекунем ба назари ман гапои ман ба ҷиддӣ аҳамият наметиҳанд чизои ман ба лозимия нолозима мегӯянд худи ман ҳеҷ чиз будагӣ барин пеши хонагиҳошонда бекор мана ҷанг мекунанд худи ман нолозим боин сонӣ ҷанг мекунем ман хаб намешинам баробарашон ҷанг мекунам натарсида гапа мегӯм. ин яъне примери чӣ муносибатҳои носолим дар оила чизе ки пештар аз ин гуфтем. яъне шавҳар аз ҳисобе ки метарсад ки аки нагӯянд ки зан калонай занша дӯст медорад дар пеши хонагиҳо пас мезанад ҳамин мардое ки дар пеши хонагиҳо зана пас мезананд бисёриш ина митарса доранд хай бисёри ами самооценкаи пасти худшон ки фақат ба пас задани занак самоутверждатсия мекунанд камтар худшонро хуб ҳис мекунанд. хуб мана бисёри ами ҳолатҳо вақте ки ва ё метарсанд ки ами агар ма ҳоли зан ҷанг накунам пас назанам ба меган ки зан дӯст дора ки мисол подкаблушник ҳарчи мисол меган ами ҳисоб яъне ва ё ҳамин пас задани зана дар пеши хонагиҳошон ҳамчун як вайдак нишонаи мардӣ ки нама сиёсат дорум карочи хеле лекин наоборот ин хела бигем ки таъсири вай мерасонад ба хотири чӣ ба хотире ки вақте ки мардо зана дар пеши хонагиҳо ки ҷанг карданд ки ҳақорат карданд зана дига у хонагиҳо ягон кас писанд намекунад ҳама мисол медонад ки кияра мисол шавҳараш ҳатто дар пушташ нест ва у зани бечора тамом ҳаёт дуд кард. барои ҳамин ин ҳамин мисол чизе ки шумо вай мекунед бале шумо ҳам ҷанг мекунед ҳақорат мекунед албатта ки кори шумо ҳам мисол нодуруст лекин шумо тарзи масалан дурусти суҳбат кардан тарзи дурусти ҳамин лишни граниси мегана ҳудудои шахсии худтона мондана надоред ки масалан бишинед суҳбат кунед ҳамчун ду одами взросли медонед шумо ки чӣ хеле вая ҳамин ду одами гӯё ки вай физически калон шудагӣ ву мисол па паспорта да мисол ҳама ҳардатон 18 сола шуден шавҳар карден лекин психологически шумо ҳарда ҳам 10-12 солаен ҳам кӯдакҳоам хелеам ку ҷанг мекунанд барои ҳарчи да дар пеши отоочошон ту мара надодӣ яй май ма бигӣ мисол дар сари дигариш мисол вай мекунад шумо ҳам ина мехел барои ҳамин дар инҷа ман намебинам ки ду одами взросли оила сохтагӣ бошанд дар инҷа ман мебинам ки ду кӯдаки ки 18 сола ба паспортан ҷисмшон калон шудагия лекин психикашон дар орони 10-12 солаи детский мисол детский сад кардастиям барои ҳамин шумодам вай хоҳем ки ин масъалатон ҳал кунен ба равоншиноси оилавӣ به این مثلا نمیشود که هر یک شما باید همون پترن поведениятон ببینین که در کجا مثلا چه خیلی مثال وای میشه که وای شما را پس میزنه چی میخواد شما مثلا زشت میکنین خودتون قراد میکنین وای میکنین این خیلی وای میشه نه که چند قید دیگر خیلی مناسبت ها میتونه دوام کنه. خب این یک دیگه اگر که مثلا شما وای داشته باشه فرزند داشته باشه نه مثلا فرزند شما هر روز چی رو میبینه
фарзанд шумо ҳар рӯз мебинад ки ҳарди шумо ҷанг дорен, шумо мақурат мекунед, вай шуморо шумо вая яъне ин чиза мебинад. хуб ба психикаи вай да фикр мекунед, таъсир намекунад? албатта ки мекунад. барои ҳамин вай кунед ба равоншиносии оилавӣ. хуб ки бошад инстаграм вай таги забон да пудина монед зиндагиё хуб мешавад. ором мешена гӯям сароям вайроная. пудина совети хубе вообще-то. чой пудинаги нӯшен. мард хиёнат кунад чӣ гуна бояд фаромӯш кунем? мард хиёнат кунад ягон хе шумо оро фаромӯш карда наметавонед, на дар ин дунё на дар охират. ин чизи табиия. дар ҳамун дунё ҳам шумо бо ҳамун гарданаш мегиред. ин чиз ҳаст. фақат ира бояд хеле дигар хел бояд саволтонро монед. мард ки хиёнат кард ма чӣ хел қапм хидма ки аз дарун разрушад нашам, ма чӣ хел агар ки мисол ҷудо нашидем чӣ хел ма дарше мисол зиндагӣ кунам, на ин ки фаромӯш кунам. чӣ хел фаромӯш мекунем? фақат хай як роҳ дора ки агар памятона ана айдастиен да мақсад потеря памяти шавен ҳо и даётон намемона чун дигар масъалаҳо. лекин потеря памят хай ҳоли мешен намешен ба ин наздикои бисёр вай нест. ами ҳисоб вай кунед. вақте ки хиёнат мешавад ҳард агар ки ҳард ҳамзан ҳам шавҳар кор мекунанд осонтар мешавад. ҳамин процесса мисол кор кардану омадан баъд аз хиёнат метавонад хеле муносибатҳо хуб шавад. яъне ҳар як хиёнат ба ҷудоӣ намебарад. як баъд дигар вақте ки мисалан хиёнат мешавад мард бояд чӣ кор кунад? мард бояд барои боварира дубора вастанавид кардан кор кунад, чунки хиёнат ҳамун вая фундаменти боварии хонаро мешканад. ва зан барои самооценкаш, барое ки хиёнати мард ҳамеша ба самооценкаи зан зарари калони калон мерасонад. хуб барои ҳамин шумо фаромӯш намекунед ҳеҷ вақт. ирам умед накунед. агар ягон ҷода мисол мехонед ки ман кадом ки фаромӯш кардам ё ки фаромӯш мекунед, не хеле нест. чи мо ка ҳамон одамои калонем мисол хес каскоро чӣ хел бовар кунем афсона и чизо. фақат ин ки бояд болои худмон кор кунем, шавҳарам болои худаш кор кунад, болои муносибатҳо кор кунем. вай хиёнат сабаб дорад ҳамеша сабаб шуда мисол бартараф кардан дар кор. барои ҳамин кор кардан дар кор фаромӯш намешавад. фақат ина мисол ҳози вақти хиёнат шуд як муддат агар ба ёдтон мераса гирья мекунен, асабӣ мешен, қар ғазабтон аз сари кӯдакон мерезен, лекин вақте ки ҳамин масъаларо агар ки кор карден баъд ҳо ҳаст какой-то лёгкий груст мешавад, хеле камтарак шуд зиқшене ки дига хеле асабӣ ва хеле айдарун дига худтонро намехӯрен, хеле дига намешавад. хоб зан дар зиндагӣ актёри хеле хуб бошад, дар рол бозӣ карда тонад. не актёр немо вообще ҳам хеле гирем ҳар яки мо ҳам чандта ролҳо дорем. ин маъноро надоре ки мо актёрем. масалан зан вақте мисол таваллуд мешавад вай роли бигем духтари хона я апай хоҳар. баъд вақте ки мисол шавҳар мекунад вай келин мешад, зан мешад, модар мешад. ана иҷоди як рол дигар ҳам аст, роли маъшуқа. хоб ки ира на бисёр вақтҳо занҳои мо намешаванд, наметавонанд додан, намедонанд. ҳамин роло ба мардо аз берун аз ягон ҷои дига пур мекунанд. акум шуморо бо бегуноҳ нагуфтеса мардо бо хирсан нашавем ки як мо айби заномо буда и хеле нест. хуб просто ҳамин рола камтар ҳисобе ки чун маъшуқа ин ҳамеша як зани бероҳай как будто буда мисол як зане ҳастай ки хеле сабукпой фикр намекуна ва ҳамин ҳисоб занҳои мо хеле не ман зана ки ба ақлам не ман машуқа намешавам, ман кагон бемаъни масалан ҳатто ҳам хеле бисёр вақтҳо мешавад ки ман хақиқати занҳо ки зиёд кор мекунам мисол мега ки мисол шавҳари ма гуфт ки биёин хеле кунем, хати ҳамун чизе ки шавҳараш гуфта ягон чизи ғайриоддӣ нест, як чизи мисол нормал мега и занакам қаламаш када ки чи ягон иҷа ягон берагардам ки вай мара хеле гуфт ки биёи хеле масалан дар бистар хеле масалан ҳама чиз таъсиршон мекунад зиқ мешаванд гирав нола мекунанд. хуб барои ки намедонанд ки яъне ки ин ролам дорам, яъне ки роли маъшуқа будан. хуб мардам ки ҳами хел мисол писарай баъд шавҳар мешавад
падар мешава ва дар мардо кадом рола дер қабул мекунанд ё ки намекунанд, роли шавҳар будана. Яъне ҳам писар я амр мемонанд, кам мисол вай мешаванд, ки роли шавҳар, ки ин зан бигем ки оромишаш вайш аз ман вобастагӣ дорад, ман инро бояд ки ҳифз кунам, дар пеши хонагиёмон аз ҳама ёрдамаш кунам, мисол ин бигем ҳамсари май. хуб бисёр мардо ин рола кам доранд, бисёр мисол роли ҳамин вай мешаванд, писар я амр мемонанд, аз занҳо инами роли маъшуқа мегирезанд. хуб барои ҳамин агар ҳамин но шаванд, ман фикр мекунам ки хеле рӯи муносибатҳо таъсири хуб мешавад. яъне ки мардо роли шавҳар буданам фаромӯш накунанд, занҳо роли маъшуқа буданам. хуб дальше бо ютуба фикр дигартон ёфте не? касе негатив бинависа, блокш мекунам. Так что нанависем? оли бейнаи ята вая чӣ мегӯям? дар вая Ленский район до свет аст.